яъне ки гирифтани шиносномаи дохилӣ ва хориҷиро рӯзи 16 октябр ба вақту соати Тоҷикистон дар канали Юрист TJ касое ки оиди реклама муроҷиат карданен ё оиди ягон маслиҳатҳои шахситон ширкати шифофармо барои шумо доруҳои безарар ва фоидаоверро тавсия медиҳад. Миноксидил барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард, инчунин доруҳо барои сангу намаки гурдаро нест кардан ва доруҳо барои фарбеҳ ё хароб кардан ва инчунин доруҳо барои нест кардани простатит. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. рақамҳо дар рӯи экран. ассалому алайкум ва ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. умедвор ҳастам ки тансиҳат ва хонаобод ҳастен. ҳатман дар канал обуна бишен, ҳамарӯза хабарҳои нав метонен ки аз канали мо дастрас кунен. як ахбороти нав оиди сомонаи госуслуги дар Федератсияи Россия. чӣ хеле ки медонен сомонаи госуслуги дар Федератсияи Россия барои муҳоҷирони меҳнатӣ бисёр кӯмак мекард аз ҷиҳати документатсия. имрӯз сомонаи госуслуги Федератсияи Россия айни ҳол хизматрасонии дастрас кардани шиносномаи хориҷӣ ва дохилӣ ба қайдгирии шаҳрвандон ба ҷои истиқоматро қатъ кардааст. яъне ки гирифтани шиносномаи дохилӣ ва хориҷӣ бо тариқи сомонаи госуслуг айни ҳол қатъ гардидагиаст. ин ахборот тааллуқ дорад ба нафароне ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор доранд ва бо воситаи сомонаи госуслуги бисёр корҳои худшона буд мекарданд. айни ҳол ба воситаи ҳамин сомона дигар ягон кори худтона буд накунен, тӯли якчанд муддат хизматрасонии худша қатъ гардонидагиаст. мегзарам ба қисми хондани комментарияҳо. дар ҳаминҷа як чиза қайд мекунам ва огоҳ мекунам ба нафароне ки аз конкурси ма билет харидагиянд. чӣ хеле ки медонед дар канали ма конкурси нав саршидагӣ буд ва 8 рӯз мешавад ки мо билет фурӯхта иста будем. хушбахтона ки аллакай рӯзи финала аниқ кардем дар 8 рӯз. рӯзи 16 октябр ба вақту соати Тоҷикистон дар канали Юрист TJ прямой эфир мешавад ва финали конкурса баргузор мекунем. ҳозираш дам билет ҳастай. нафарое ки мехоҳанд билет бихаранд, инами картаи Сбербанк да сумтона партоен. ин карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад. нархи як дона билет 200 рубла дар бар мегирад. хоҳиш мекунам дар WhatsApp нанависонед ки билет ҳаст ё ки не. ман гуфтаистам ки билет ҳастай. олиам бидроен билет бихарен тамом. аксия хати агар билет бихарен ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем. чектона метонен ки дар инами рақамҳо WhatsApp да равон кунен. мо билети шуморо роӣ мекунем. 21 дона приз дорад. якта iPhone 12 Pro Max 20 дона конверти 2000 сомона. бахта бисанҷ 2 рӯз пас финал аст. ҷей нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон Савол. ман ба донишгоҳ ройгон дохил шуда 1.5 сол рӯзона хондам. мондагиша ғоибона хондам. фақат госэкзаминон насупоридай. ман то вақти госэкзами супорира дар мактаби деҳотомон бо ихтисоси худам қатъи кор кунам. мара хизмат мебаранд. вақте айҷои кор бардошта баранд ба хизмат. чанд сола мешава хизмат? вақте ки ба хизматам агар даъватат кунанд, айни ҳол 1 сол хизмат мекунӣ, вале бо сабаби норасоии муаллимон омӯзгорон дар ноҳияҳои дурдаст бояд ки шумо ба хизмат даъват карда нашавед. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака, нашо 12 октябр барои мигрантҳо як видео кун. дар баъзе новостиҳо мегӯянд касе документ надорад баъди 12 ай Россия бирава. мисол, ман документ надорам. то баъди 12 не, яъне то 12 октябр муҳлат додагӣ буданд ки касе ҳуҷҷат надора аз Россия биброя. баъди 12 рейд сар мешава, аллакай депортатсиякунӣ шурӯъ мешава. Одинаев нависонда: зинда бошӣ ака, мардума ай хабарҳо огоҳ мекунӣ. ҳазор раҳмати калом барои суханҳои хубат. шумо фақат дастгирӣ кунед тамом. абдуллоев нависондаи: салом алайкум ака, агар грижа ё аппендитсит шида бошӣ, хизмат мебаранад ё не дар вақти аблава Тоҷикистон бирай? да ҳамин савол ҷавоб медоден ака. пешакӣ раҳмат, аллоҳ нигаҳбонад. тамоми одамизод аппендитсит дорад ва ин аппендитсит монеаи аз хизмат озод будани тирам намекунад ва дар ҳолате ки грижа диск дошта бошӣ, агар сабаби озод будан аз хизматат мешавад. изаки нависондаи: салом алайкум ака, РВП ё ВНЖ дошта бошӣ, да воени учёт мондагӣ нестӣ, мобилизатсия мекунанд? тааллуқ надорад ба ин нафару мобилизатсия. Рӯзиқулов нависондаи: зинда бошӣ ака, ман нав омадам аз Тоҷикистон, 3 моҳа регистратсия дорам, работа навистагӣ, хона бирам проблема намешавад?
дар ҳолате ки мигратсиони картада работа қайд мекунен, шумо бояд ки ҳатман патент дошта бошед. агар ки то хонаравита мисол дар ягон ҷо биқапанд, метавонанд ки барои надоштани патент проблемат кунанд. Содиқ нависонда: салом ака, патенти ма 6-7 моҳ шидаи тамом шидан ша. Акама граница брам мешава, метавонам документ када, яъне патент. То 12 октябр агар ки мерафтӣ метонистӣ, вале баъди 12 октябр чӣ гап мешава? Аллакай ма чанд бор гуфтагим дар видеоҳом. Каримзода нависонда: ака баъди ба Русия даромадан, баъди чанд вақт бояд граница перескат кунем, работа гузаштагиам. 1 сол пас бояд ки граница бигзари. Яъне ки патент вақте ки ту мегирӣ 1 сол муҳлат дора. Ва боз як гапи дигаре ки агар ту дар ягон ҷо официально кор кунӣ ба трудовой договор, шарт нест ки ту граница бигзарӣ. Бе граница гузаштанам патента продлит мекунӣ. Тамом. Фирӯз нависонда: салом алейкум бародар Сорбон, дар падару модарат раҳмат бародар. Ҳамин қадар хизматҳоро мекунӣ. ҳазор раҳмати калом бародари азиз, миннатдорам. Қодир нависонда: салом брат, чихе ба худат связ буроем, як чира реклама карданем. Касое ки оиди реклама муроҷиат карданен ё оиди ягон маслиҳатҳои шахситон да инами инстаграму муроҷиат кунен, бинависонен инстаграми хидмат суҳбат мекунем. худо хоҳад. Насимҷон нависонда: ассалому алейкум ака, ман 2 фарзанд дорам, ба хизмат мебаранд, таваллудум 1998. касое ки соҳиби 2 фарзанд мебошанд аз хизмат озод мебошанд. Саъдӣ нависонда: ака дар бораи Америка рафтан як видео кун, чихе Америка бурем, чанд сим расход мешава, пешакӣ раҳмат. гап нестай, дар ҳамин бора як информатсияҳои пурра ҷамъ мекунам ва баъд ҳамаша мефаҳмонам. худо хоҳад. Мунира нависонда: ассалому алейкум акаҷон, шумо мегуфтен ки кадоми двойное гражданство даро Тоҷикистон рафта омада метавонад барои мобилизатсия агар бигӯян, мобилизатсия тааллуқ надорад ба нафарое ки соҳиби двойное гражданство мебошанд ё ба нафарое ки агар повиска роҳишон кардагӣ набошанд. ба ин нафаро умуман тааллуқ надорад. касе двойное гражданство дора метавонад ки ба Тоҷикистон сафар карда биёяд. тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунам. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.